салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. дар ҷа чӣ хеле ки мебинен борои мои Турсия омад. Ин дафъа камтар мужской, детский, баъд обуви мужской, сатрои занона, баъд подхиҷабникҳо инаи хелио ҳастай. Камтар заказ кардем. Барои ки пастайни сатр мепирсанд, бисёртар заказ кардам ки ҳар вақте ки пирсидам наличи боша. Сатрои Фирдавс ҳаматон ба фикр медонед качествоаш чӣ қадар ҷойбутай. Инҷа кушода мондум. До свети ами хадавоиш ами хакиу свети сиёша заказ кардам. Амиё бисёр мепирсанд. Беҳад ғавсаки хушрӯй барои нами зимистон. Инам хел ёш шапчкан айтаги гӯем хиҷобо мекунӣ свети хаки. Инҷа камтар бенуртар нишон додиста, вайша сафедтар нишон додиста. Ин свети хаки ай. Свети сери ба свети сиё. Ин да камера барои ки свет гирона ам хел камтар светли нишон додиста. А так тёмниян ё камтар серранган. Свети хаки, свети сери, свети сиё ҳастай падхиҷабнико. Инам хел пахтаги тозаян. Инам хел пахтаги тозаян. Ай так мебандӣ. Хел гӯем пушти румола хушрӯ мегирад. Ва бисёр нест ай пушташ намеваиш ранги чӣ кун хушрӯ гирда лаки хушрӯ мекунад гӯем пушти сара. Дидам беҳад маъқул шуд худамда гирифтам хел кадумда маъқул боша. Нархи ё 200 рубли ай, нархи сатро 550 рубли ай. Ҳозир яко инаиҷа либосада мегзарем. Инаи тройкора бисёр даста общества ба фикрам диден. Тройкои детский ай 3 сола то 12 солар ай. Футболка, инам хел костюми джинс. Инам хел футболка дора. Ё ҳамаш ай Турсиян. Камтар хай ҷинҷа яко утук накардам, вале ягон вай гирифтан дар кор. Паркати ҳавори хушрӯ мекунӣ, ам хеле гирифтан дар кор. Инам хел костюм дора, капюшон дора костюмаш. Инаи ҳозир ки нишон додистам 7-8 ай, 7 сола 8 сола дай. Бо бруки джинс дора. Инам хел бруки джинс дора. Нархаш 2,5 ай. Сета чиз дора. Тройка ай, турецкий ай. Хел аҷоибот хушрӯаки ба зебакай бачам даяхта гирифтам. Май чизои детскира ба ами кӯдакои худам ҳавас карда мегирам. Хай уҷа ки оптмай хеш точно гирифтан намешавад. Бояд ки ам упаковкаша гирӣ барои ами ма ам хел гӯем бисёртар мешава. Уже баъд ваёша барои фурӯш ам хел мемонам. Инаи хели детский комбинезон овечий шерст беҳад аҷоиботай. Инаи вайша бинен натуральни ай намиш. Ин шамолда чӣ хел вай мешава. Пушистикай. Чӣ хел хушрӯ ай. Инаиш ай 3 то 6 ай, ай 3 моҳа то 6 моҳа ай. И дигариш ай 6 моҳа то 9 моҳа ай. И дигариш ай 9 моҳа то 12 моҳа ай. Мебинед? Маълуме ки чӣ хел аҷоиботай качествоаш ғавсакай дронш нам хел мех дора. Ғавсакай. Ина гӯем эмблемаш овечий шерст. Хай одамои мефаҳмидагӣ чизи качественира мефаҳманд. Ё ҳамаш турецкиян. Чӣ хеле ки метавонед ҳама борои мо ҳозир ам Турсия овардестем, ҳамаш турецкиян. Иҷада мужскоё ҳастай. Курткои Adidas. Инам хел ёро ҳамаша шавҳарам вибирайт кардан. Барои хучона ай ҳамаш гирифтам. Мондагиша барои фурӯш нам хел. Барои ки дар ин магазинҳо чизи бадилта ёфта намешава. Ам хел мековӣ рости гап ба ин гудаки майда чанд қама Абдуллоҷон да куртка харӣ рафтам, либосхорӣ рафтам, ягон чизи бадилам наёфтам. Дар влогам ба фикрам буда ки як рӯзи дароз ман супермаркетда гаштам, ягон чизи маъқулам наёфтам. Нархо ҳам қимат, гӯем нарха набошда ҳамон чизи магазин намеарза. Инам хел курткаҳои Адидасай зимистонан ё тройкаҳои зимистонан. Размеро ҳастай мкай, скай, мкай, лкай, баъд xlай. Нархошон 2800-ян. Дурӯз шуд видео карданиям. Инаи хеле вешилка гуфтам гирам. Ҳамин рӯз вешилка бегаҳӣ овардан шавҳарам ба инаи рӯз гуфтам видео кунам. Качествоашда гап нест, аҷоиботай качествоаш.
خیلی سویتی سیاه полосати сафед дора. дар иҷа ҳастай бо найхали найки спортивкаи найки қати бурукшай ё инҷа кашф мекунам қати бурукшай намхел лёгинкиай намегӯем тирамоҳу баҳорда размеро ирам ҳастай м ба фикрам то иксай хел бурукшкатиай ка манекени мужскои надорум ки нишонтон тим ам хел байда нишонтон метиям хел ё ҳама размерошон ҳаста инҷа ози пакет дода гӯем ҳамаш за кадрум истодай кадомида дар кор бошад додаротонда ё ки шавҳаротонда ягон касда гӯем харидани бошен писаротонда ҳастанд занакое ки калон уже бачаҳошон калон шидиян гӯем бачаҳошон уже размерои калон мепӯшанд инам хел марҳамат заказ кунед чизои качественное чизои нағзай и размере ки ҳозир дидестен 52-54 размеро ҳама ҳастанд ай x то xxl ам хали размерош ҳамаш ҳастанд инаи ҳастай бо ғавсакакай инаи ҳастай бо ғавсай дронош хели камтар гӯем утеплёнияй инам адидасай хеле ки мебинем чизи адидасамо ҳозир детски адидасам заказ кардагиём хел дронош камтарак хел утеплёния ғавсакай гӯем инам қати бурукшай якта размери эл мондаги ирама пеш қати бори занона заказ кардаги будам аями размери элаш мондаги ин мондагиёша нав ки заказ кардам ёш ҳамаш ҳастанд наличи инам хел ма гуфтам дар каналам яки партом ягон кас дар кор боша ина нависен акиҷа туменда ошнои шавҳарам таксисто пурано гуфтам хай ма я видео кунам дар каналам партом баъд мебарен кадомеда маҳқул шид мегиран мондагиша ма мефурӯшам хел через каналам гӯем хел нархҳо дастрасанд ҳамашон гӯем инаи ёш курткаҳои зимистона 2800-анд ёш 2700-анд қати бурукшайна двойка ёш 2800-анд инаи утеплёниш адидас качествоаш аҷоиботай качествоаш гап нестай бояҷа ҳастаен хел ветрёвкаш 1500-ай худаш тоқаи хел инам адидасай адидасай аҷоиботай сабукаки хушро барои нами баҳор барои тирамо иҷада фақат борон мебора ками тобистон даем фастаяни боронай россияда инам хел дарозаки хушрӯай инаиҷа бо обуфо ҳастанд обуфо ай размери 40 то 43 ҳастай нархошон 1800-ай адидасан ёра шавҳарам комплект гирифтан ҳам курткаи адидас костюми гӯем чиз спортивни адидас бо инаи гӯем обуфшам ҳамаша ҳамхе комплект заказ кардем инам хели размеришон барои худмонам мондагиш барои фурӯш марҳамат кадомда дар кор боша нависен доставкаи мо ба ҳама шаҳрҳои россия ҳастай и ҷинсовкаҳо бинен бисёрай ай 3 сола то 12 солаай ай 3 сола то 12 солаай гӯем ҳастай ҳозир ҳамаш наличи ғайри ам яхтае ки ма ба бачаи худ ма гирифтам 56 ам халиша як размерша мегирифтам размерда мерава гӯем инам бачаи ма 5 солаҳай ма 56 гирифтам камтарак свободна гуфтам иста ба барои баҳора пуштанаш хушрӯай ира ма барвақтарак заказ карда будам камтарак дер ки омад инам хел бисёр ждат кардам дастаҳо пишта парофта будам ина марҳамат омадаев наличия качествоаш аҷоиботай ҷинсашам хели вая гӯем хели жёстки нестай да ҷинсашам хе тинукам нестай неки вая жёстки нестай хели ҷинсош чихелай хулоса гап ки хе да видео маълумай ки качествоаш нағзай осинашам хе двухниткаи ғавсакай
اینم خیلی سه چیزه 2500 нархаш. нархи иёро гуфтам, ба фикрам нагуфтам. нархи иё ҳам 2500. ё дастадавода гарда бошен 3000 мефурӯшанд. беҳад аҷиботан ё ва ёш оригинала мехошун. марҳамат. заказ кунен. Доставкаи мо ба ҳама шаҳри Россия ҳаст. равон мекунем ба почта Россия. сатроя чихеле ки гуфтам, сатрои Фирдавс 550 рубли. инаи шапчико 200 рубли. ҳам гӯем ранги заколка да пушти хеле мои сар хушрӯ мегира, ҳам бо падхиҷаб мегӯем шапчика айтаги вай. Айтаги шарфотонам хеле сахта, как мебандем, пахтаги хушрӯ аст. сиёҳу сери хаки аст. айболош ягом шарфи нами зимистона, ягом чира мекашен, пушти мотонам хеле пушти сар хушрӯаки гӯем баъзе баг меиста. инам хеле сатрои Фирдавс як 12 дона заказ кардагим, айём ҳаста як 20 дона. ҳозираша ҳамаш наличи ҳастай. зима дарозиша нишон диҳем. ина хеле дарози хушрӯан сатрои Фирдавс. инам хеле гӯем двойканиё. свети сиёҳа, неки хеле камтарак ба нишон додиса. сафедтар нишон додиса, ранги тёмнаси нишон додиса, неки свети сиёҳаи. свети сиёҳу хакише ду света заказ кардагиам ма. инам хеле марҳамат кадомида дар кор шава. заказ кунен, марҳамат равон мекунем. метавонен ки ҳам мужской гирен, детский гирен, сатр гирен, обув гирен, ҳамаш гӯем якҷоя равон мекунем. ба ҳама шаҳрҳо доставка ҳаста. доставкаи мо ҳами 350-300 ҳам хеле меброя по Россию. дӯстони азиз, кадоми хоҳиши оптум заказ кардан дошта бошад, дар номерои ман нависен. ман дар Турсия одам дорам, гӯем як апам ҳаста ки дар онҷа мада боро ман роӣ мекунанд. шумо ҳам хоҳиш дошта бошен, худтон заказ кунед ба нархи оптумаш ай Турсия. бо ҳамаша дар лишка мефаҳмонам, дар WhatsApp нависен. условиёша гӯем, ай чанд сум заказ кардан мумкина онҷа, чанд қадар доставкаш меша, ҳамаша бо хушрӯ карда дар лишка мефаҳмонам. одами боварӣ нокай, ба боварӣ метавонен ки заказ кунен. гӯем муқа даболош фоизи бисёр намемона. инам хеле чизои качества, чизои нағз, чизои качестваш нағз, чизои гӯем ба нархи дастрас. метавонен худтон ай Турсия заказ кунен. метавонен ки дар группҳо, дар WhatsApp, дар имо, агар каналам надошта бошен бифурӯшен. хеле ай бизнеси майдача сар карда шумо ҳам мақсад доходи худтон дошта бошен. марҳамат, кадоми хоҳиши ҳамин коркати заниматсия кардан дошта бошад, дар номерои ман нависа. ма дар группаи оптои дабавтон мекунам. ай ҳамаҷо вибират мекунен. бо ма нафаҳмидагитона мефаҳмонам мақсад ки чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел кардан дар кор. ягон совет дар кор боша, бо ма совет метиҳам. инам хеле дӯстони азиз, марҳамат, кадомида дар кор бошад чизои турецкӣ ба оптови нарх, дар номерои ман нависен. бо карго гӯем доставка ҳамаша дар ҳамаҷо мефаҳмонамтона. дар инҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. то влогои оянда, то видеои оянда, худо нигаҳбонатон.